Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ustoz. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, agar бародаре ки аз дунё гузаштанд ва закоташонро мақсад закоташон расида буд, аммо закоташонро пардохт накарданд ё баъди сари онҳо закоти онҳоро додан ҷоиз аст устоз? То ҳад имкони вақте ки бар зиммааш закот фарз шуда буду закотро надода буду қарздор аст. майит вақте ки аз дунё ки гузашт, аз моли ӯ аввал барои хароҷоти дафн мол ҷудо карда мешавад. яъне барои қабркану барои масалан шахсе ки мешӯяд ё кафан мекунад, агар касе ино бепулӣ ҷудо накунад, аз моли худаш, аз моли майит барои сарфу хароҷоти дафнаш ҷудо карда мешавад, монанди харидани кафан масалан. сипас аз молаш қарздорҳо, қарзе ки дорад, хоҳ қарзи Аллоҳ таоло бошад, хоҳ қарзи халқ бошад, аз моли майит гирифта қарзаш адо карда мешавад. сипас боқимонда молаш ба меросхӯронаш аст, мувофиқи шариат тақсим карда мешавад. ӯ закоте ки надод гунаҳкор мешавад, дар пешгоҳи Аллоҳ таоло ҳаққи мискинҳо, ҳаққи етимҳоро гӯё хӯрдааст, ҳаққи муҳтоҷҳоро, ҳаққи он 8 тоифа одамҳое ки Аллоҳ таоло ба онҳо закотро тақсим карда. закот моли шумо нест, бале масалан 40,000 сум дошта бошед, аз ин 40,000 ҳазораш аз они шумо нест, 39,000аш аз они шумо ҳаст, 1000аш аз они шумо нест. Аллоҳ таоло бисёр додааст, кам гирифтааст. унам барои худаш не, барои имтиҳон, барои санҷиши банда ва ҳамчунин барои байни мусулмонҳо, яъне меҳру муҳаббат, адолат барои ҷорӣ кардан Аллоҳ таоло закотро фарз кардааст. Аллоҳ таоло шуморо соҳиби закот гардонидааст ва як бародари дигари шуморо эҳтиёҷманд ба закот кардааст ва ҳар дуи шуморо имтиҳон мекунад. бинобар ин қарзи аз они мискинҳо ва фақирҳо ҳаст. қарза бароварда мешавад аз моле ки майит тарк кард. агар рафту айни замон мол набошад, мол надошта бошад, он бар зиммаи меросхӯронаш мебошад. яъне ҳатман ва зарур аст ки ӯ закото бароварда шавад ваилло Аллоҳ таоло ӯро ҷазо медиҳад. бинобар ин он қарз боқӣ мемонад.